дар зиндагии муштараки заношӯӣ мард тамоми сахтиҳову мушкилоти хонаводаро ба дӯш мегираву таҳаммул мекунад. аз субҳ то шом кор мекунад, ҳатто шабҳо ҳам кор мекунад, то ин ки ҳамсару фарзандош дар мушкилӣ набошанд, ниёзманди касе набошанд. хуб шумо тасаввур кунед ки як мард дар ҷойи кор аз роҳбараш гап мешунавад, роҳбараш дар ҷойи кор ғирғириш мекунад, рӯз тобигара кор мекунад хаста, вале вақте ки хона медурояд оромиша намебинад, балки беэҳтиромӣ мебинад. занак айси ғирғириш мекунад, дар ҷойи кор ҳамун начальникаш ғирғир мекунад, дар сараш калонӣ мекунад, басӣ намекунад, хонаш мебиёяд, дар хона занак ғирғир мекунад, дар сараш калонӣ мекунад, беэҳтиромиш мекунад. пас дар ин сурат мард ҳамаи ҳамин сахтиҳоро таҳаммул мекунад, вале беэҳтиромиро дар даруни хонадонаш таҳаммул намекунад. хоҳарои азиз, ҳаргиз шавҳаротуна беэҳтиромӣ накунед, ғирғириш накунед, дар сараш калонӣ накунед. ҳамун начальнике ки дар ҷойи кор ба сараш калонӣ мекунад, барош басай. ҳамун беэҳтиромие ки дар ҷойи кораш мебинад, барош басай. шумо барои ҳамсаротун оромбахш бошед, чӣ гунае ки аллоҳи раббулоламин мефармояд литаскуну илайҳа, то ин ки дар канори ҳамсаротун оромиш ҳосил кунед. яъне як функсияи зан ие ки оромбахши ҳамсараш бошад, оромбахши шавҳараш бошад. вале шумо чӣ кор мекунед? мардак вақте ки аз хона медурояд, дигар сар мекунед ғирғира, дар сараш калонӣ кардана сар мекунед. пас аз аллоҳ дар ҳаққи шавҳаротун битарсед. вақте ки мард бо вуҷуде ки ин қадар сахтиҳоро таҳаммул мекунаву дар даруни хонадонаш беэҳтиромиро мебинад, ира шумо яқин бидонед хоҳарои азиз ки дер ё зуд шумо аз ҳам ҷудо мешавед. гармии хонавода аз байн меравад, ҳеҷ вақт меҳру муҳаббат боқӣ намемонад. шумо фикр накунед ки ҳо ду сета бача дора, мирда мара нигаҳ мекунад. вақте ки мардак ҷонаша далабуш мебиёриву вақте ки ин қадар беэҳтиромиш мекунӣ, 10 бача ҳам дошта бошӣ, бовар кунӣ аз ҳамун баҳри 10 бача мегзараву агарчи мега ҳамин мардум бихандам, аз ҳамин ту ҷудо мешавад, чунки ӯ дар даруни хонадонаш беэҳтиромӣ мебинад. хоҳарои азиз, дар ҳаққи шавҳаротун аз аллоҳ битарсед.